дар чорчӯбаи таҷлили ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе фестивали футбол барои кӯдакон баргузор шуд. Дар ин чорабинӣ, ки таҳти сарпарастии Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ дар ҳамбастагӣ бо Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон доир шуд, 200 кӯдаки аз 6 то 12 сола ширкат намуд. Дар ҳафти фестивали футболӣ иштирокчиён бо роҳбарии мураббӣ таҳти мусиқии форам амалҳои гуногуни варзиширо анҷом доданд ва инчунин ба гурӯҳҳо тақсим шуда бозиҳои гуногуни саргармкунандаро доир карданд. мо тавонистем дар ин фестивал зиёда аз 200 нафар кӯдакони навраси аз 6 то 12 соларо яъне ҷалб намоем. дастаҳое ки дар ин фестивали мазкур, яъне кӯдакону наврасоне ки аз дастаҳо омада дар ин чорабинӣ ширкат варзиданд, ба ҳамаи онҳо либоси варзишӣ ва туп яъне тақдим кардем. мақсади баргузории чунин фестивалҳо ин пеш аз ҳама оммавӣ гардонидани футбол дар байни наврасон, кӯдакон мебошад ва мо умед бар он дорем ки аз миёни ин нафароне ки имрӯз дар ин фестивали мазкур ширкат варзиданд, пайдо мегарданд яъне бозингарони хуб ки минбаъд дар дастаҳои мунтахаби кишвар ё ин ки дар дастаҳои лигаи олӣ бошад, яъне ҳунарнамоӣ менамоянд. ҳадафи баргузории фестивали мазкур дар ҷашнвораи наврӯзи байналмилалӣ ин тарғиби тарзи ҳаёти солим ва оммавӣ гардонидани футбол дар ҷумҳурӣ мебошад. ояндаи футболи кишвар маҳз кӯдакону наврасон мебошанд. аз ин рӯ роҳбарияти Федератсияи футболи мамлакат ба ин қишри ҷомеа аҳамияти махсус зоҳир мекунад. ман Боқиев Дӯстмуҳаммад, бозингари дастаи Солор. ман ба чандин мусобиқа бозӣ кардам. имрӯз дар фестивал хурсандӣ кардем, бозӣ кардем. мехоҳем ки фестивалҳо бисёртар шаванд. дар оянда мехоҳам ки футболисти калон шавам. баъди ба охир расидани фестивал ба бачаҳо либосу тӯбҳо тақдим карда шуданд.